Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Як хабар даҳаматон мегӯм. Як вақти дигар раҳ дарафтестен мебинем ки духтари тоҷик каласка кати гудак дорада каласкаш. Як миллати дигара дум ба номиш рафтест. Аки ман номи миллатҳоро нагӯм, оли мегӯянд национализм бо ягон контентмера айбоҳои ма ариза менависа ки ҳамин бародари тоҷика видеоша тафтиш кинед ки ҷада ташвиқоти национализм бурдесе. Барам ха ман номи миллата намегӯм, просто мегӯм ки духтари тоҷик кати дига миллат падушка кара рафтаган ки задаган ишкамша дам караган. Айби шумо шумо бачаҳои тоҷик духтарои тоҷика мебарен, фиреб мекунен, як мони мосих мекунен, баъд мегирезен. Уже крантон айхестан ки мо таом и кранки кор накард, дига духтар дар кор нест. Баъд қафотона истифода мебарен, духтара сир мекунен. Айби шумо барам ка духтарои тоҷик кати дига миллатҳо ки диден беномусо баъд мегӯянд очаша фалон кунем, оташ питтухай, акош беномусан, даюсан. Леки даюс шумоен ки духтари тоҷика мебарен дар шаҳри ғарибӣ мепартоен, баъд дингуз зада мегирезен мерен. Барам ка каседа ки асал дар коре, номерои ма 8910 48 676 676. Вақте ки занг задӣ хита 48 нагӯ 676 нагӯ, ки ака асал дар коре. Любой точкаи рӯи замин асалро омода мекунем. Аллои меҳрубон ҳаматони нигоҳбон бошад.